ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. хуш омадед ба канали мо. ҳозир мехоҳам барои шумо шолкои дубайскиро нишон диҳам. Якчанд новинкаҳош омадагӣ ҳаст. Ина бинед чихел нусхаҳои бисёр беҳад фасон. Ино ҳамашон сангошон заводскоян. дидед? Инои мамхел чихел хушрӯ. нархи як либосаш чанда? нархи як либосаш 800 сомон бо арзон мешавад дӯстони азиз. ана агар дар кор бошад шумо дар WhatsApp нависед, ма бо пратар мефаҳмонам. Доставка ҳам дар дохили Тоҷикистон ҳаст ва ҳам берун аз он. ҳамира мумкина як бор кушоед? чихел евростил тофтестай. ин рангора бисёр нағз мебинанд подписчикони мо. ана миноям хушрӯ бинед. чихел нозук розовый пудровый. ана ин намудаш ҳаст. ино бе чихол пӯшида мешава. барошон чандай? барошон 1.60. ина бинед бемалол 3 метраш куртапоча мешава. аҷоиб хушрӯ бинед. ин салқин мегирад, гарм намешавад. ин тарзи духтуша мехела? ду намуд аз ин мешидааст. бинед чихел хушрӯ. ина ин нусхаҳошам як маротиба дигар аз наздиктарак ба шумо нишон метиҳам, то ин ки интихоб карда тавонед. ин навора ма аз бозори Корвон тарафи Пажарка, нулевой дарвоза, дуюм ряд ба навор гирифтагиам. дуконтон рақамаш чандай? 154. дукони 154. мехоҳед биёед бо аз наздик хутон бинед. ана ин намудо чандан? донада? ана ин намудош 800 сомон будай донада. ям хушрӯ. инҷада чоррангай, вале чанд ранг доштиям. рӯзои наздик дигар рангошам меомадай. ин чихолдоротон чандай? ана ин намуд чихолдоро ҳастай, сетишниё 300 сомон як либосаш. ана баъд новинкаҳои комбахт ин чандай? ана ин комбахт ҳаста 850 сомони. ана ин намудош ҳаст. дидед як либосаш. ин лавдоманай? ин лавдоман будай, болош однотонный. ана ина ин материалаш королевский бархат боша. ана ин материалошон заминаш королевский бархтай дӯстони азиз. хучонам хе вишивкадор 850 сомон як либосаш. ҳозир мебинем бо чӣ новинка ҳаст. шумода нишон метиҳем ва нархоша мефаҳмонам. ана ино чандан? ана итальянский комбахто ҳастай 850 сомони як либосаш. диде ази дигар намудошам буда итальянскиёра. ма шумода нишон метиҳем. ана ин чихолдор чӣ? ана ин намудаш бошад 1200 сомон. ай кори дастӣ доштагиё чӣ? ана ин корои дастии чихолдорам 1200 сомонӣ будиян. чанд рангай. ин агар хоҳед дониста бошед ки ҳаст. ана ин бабучко чӣ? ана иноям беҳад хушрӯ 850 сомон. материалаш чорни принсияй. балхай. материалаш балхай. мокрый бархат бореная. балх тоза будай. ин цветаш хушрӯ марҳамат. метавонед бо омада аз наздик хутон бинед. ина ино чандан? хушрӯ. ё королевский бархтана тозош 1500 сомон бинед. чихел фасон. аз ин ранг доред? 1500 сомон будай. иноям корои дастӣ. ина королевский бархта тозаш. инаш чӣ? чанд сумаи? ана ин намудаш бошад 1600 сомон. дар инҷа ҳозибо мебинем. хамилёнатон чандан? ҳамин хамилёна ҳамаш 450 сомон либосша. 450 будай. бе чихол пӯшида мешавад? бе чихол пӯшида мешава хамилён.
комбахтатон чи? Комбахтон 750. Ино 750 сомон, ина намудор 650 сомон. Ҳамаи рангош будай дӯстони азиз. Ина дар ин ҷо бошад бо итальянски комбахто дигар нусхаош. Инош чандай? 850 сомони. Баъд сетичниёи новинка. Ино чандан? 1200 сомони будай бо арзон меша. ҳамроҳи чихолошонан. Ай хепешакои курта чанд боша? Ино 450 украшение бо арзон мешад. 450 сомона будай бо арзон мешад. Ай зибоя ин новинка омадаги. ма шумода нишон метиҳам. Ай болои куртаҳо хеле духта чанд курта кати метавонад истифода. Ихе гребона бинед. Дар болои ҳамаи курта шумо метавонед амхе на духта амхе пӯшед. Дидед накидка барин. Куртаи оддия кати медузонад инай болош мепӯшад. Инам нархаш ҳамина 450. Ин 350. Инаш бо 350 дӯстони азиз. Ана моделш ҳаст. Дар чанд курта метавонед яктам хеле гиред. Ҳам пешаш ҳам хеле украшения ҳам аз қафош. Ана бинед. Чӣ хушрӯ мебиёяд. Холас дӯстони азиз кадомеш ки дар кор бошад нависед, доставка дорем. Боқӣ саломат бошед. Хайр.